дар инҷо прогресси геометрия аст. Прогресси геометрӣ дода шудааст. Чихе сар мешавад, якум қадам, дуюм, сеюм ва мегӯяд ки яке аз қадамҳои он, яке аз узвҳои он 192 аст. Аз рӯи тартиб чандум узв мебошад, ҳамонро мепурсад. Бо як бор такрор мекунем. Прогрессия ин худаш чи аст? Якчанд ададҳо бо як қоида зиёд мешаванд ё кам мешаванд. Дар прогрессияи геометрӣ ин зиёдшавӣ ё камшавӣ ҳамчун маротиба зарб ё тақсим ягон адад мебошад. Чӣ маъно дорад? Масалан дар инҷо бе истифодаи формула кор кунем. Кадом қадамҳо дода шудагианд? Мегӯянд ки якум қадам 6, баъд 12 мешавад, баъд 24 мешавад. Нигоҳ кунед чанд маротибагӣ зиёд шуда истодаанд. Албатта ки 2 маротиба, чӣ хеле ки мебинед байни қадамҳо зарби 2 меравад. Яъне ман бе истифодаи формула як бор равам, чанд қадамро дида метавонам бинем. 6, 12, 24 ба чанд мешавад? Зарби 2 кунем 48 мешавад. Бо зарби 2 кунем 96 мешавад. Бо зарби 2 кунем 192. Нигоҳ кунем. Бромад 192 ки аз мо мепурсад 192 аст. Яъне аз рӯи тартиб чандум узв мебошад? Ин якум, дуюм, Б1, ҳамчун Б нишон медем, Б2, ин дар сеюм қадам, ин дар чорум қадам, дар панҷум ва аз рӯи тартиб дар шашум қадам мебошад. Албатта ки бо як бор рақам адад ки майда буд, эхе рафта ёфта тавонистем, лекин адади каломе буд, аз 1000 10,000 мегузашт. Албатта ки формуларо бояд истифода барем. Биёем формуларо чӣ хел истифода бурдан накарост ҳамонро бинем. Формула мегӯяд ки ман агар хоҳам n қадамро яъне узвро агар ёфтан хоҳам дар пеш буда узвер, ман бояд якум узвро донам, якум қадамро дорам, зарби дар инҷо q аст дар дараҷаи n-1. n он қадам аст. Q дар инҷо чи аст? Q ин фарқи байни қадамҳо, фарқи байни ҳамчун маротиба, чанд маротиба зиёд мешавад ё кам мешавад. Дар инҷо мебинем маротибаи мо зарби 2 аст, яъне 2 маротиба зарб шуда меравад. Зарби 2 мекунем. Яъне акнун чӣ мешавад? Ман ҳамун узвро медонам ба чанд баробар буданашро, ин 192 аст. Якум узвро ҳам медонам, додаги аст, чанд? 6. Зарби ман чӣ қадар зиёд шуданашро медонам, лекин ман намедонам дар кадом тартиб ва чандум аст. Барои ин n-ро ёфтан мехоҳам. N-ро мемонем. Баъд ин модулеро кор мекунем. Аввал чӣ кор мекунем? 192 тақсими 6 мекунем. Яъне 192 тақсими 6 ин баробар мешавад ба 2 дараҷаи n-1. Ва ин тақсим ба чанд баробар мешавад? Ин тақсим ба 32. Агар тақсим хато накунам, дар 19 3 та ҳаст, дар 12 2 та, 32 баробар мешавад. Яъне 32 баробари 2 дар дараҷаи n-1. ва аз инҷо аз рӯи дараҷаҳо агар мо ба хотир дошта бошем, 32 чӣ мебошад? 2 дар дараҷаи 5 баробар аст ба 2 дараҷаи n-1. яъне асосҳо баробаранд. баъд ман гуфта метавонам ки дараҷаҳоям бояд баробар бошад. яъне 5 бояд баробари n-1 бошад. ин модули сода n баробари чанд мешавад? 6 мешавад ки дар аввал ёфта будем n 6 аст. Ин аст прогрессияи геометрӣ.